Таъмин намудани рушди босуботи иқтисодӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар аз оғози даврони истиқлолият то ба имрӯз ҳадафи асосии давлат ва ҳукумат мебошад. Дар баробари ин, марҳила ба марҳила баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум яке аз самтҳои асосию афзалиятноки давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва дар ин самт барномаҳои мушаххас татбиқ мешаванд. Тавре дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 декабри соли 2025 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, таи 10 соли охир, яъне дар давраи татбиқи ду барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар, ки марҳилаҳои фосилавии иҷрои стратегияи миллии рушд то соли 2030-ро дар бар мегирад, ба хотири расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ бисёр иқдомоти муҳиму самарабахш амалӣ карда шуданд. Роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат дар роҳи татбиқи сиёсати фаъол баҳри беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ, таъмини рушди босуботи иқтисодиёти кишвар ва ҳамгироии он ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ тавассути механизми шарикии давлат ва бахши хусусӣ чораҳои зарурӣ ва самаранок меандешад. Мувофиқи арзёбиҳои таҳлилгарони соҳаи иқтисод, фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузории Тоҷикистон барои дигар давлатҳо намуна буда метавонад, зеро беҳсозии шароит ва имкониятҳои соҳибкории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти таҷрибаи пешқадами байналмилалӣ роҳандозӣ гардидааст. Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ дар мавриде пешниҳод мегардад, ки ҷамъбасти сол аст ва тамоми дастовардҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ ҷамъбаст гардида пешниҳод мешаванд. Паёми навбатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ санаи 16 декабри соли 2025 ба мардуми кишвар ироа гардид ва ин паём саршор аз рушду нумӯи самтҳои гуногуни хоҷагии мамлакати мо буд. Бевосита хурсандиовар аз он аст, ки дар ҷамъбасти сол дар паёми худ Пешвои муаззами миллат ба мардуми кишвар қайд намуданд, ки санаи 12 декабри соли 2025 бо пешниҳоди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ду қатънома дар маҷмӯаи Созмони Милали Муттаҳид қабул гардиданд ва албатта ин хурсандиовар аз он аст, ки пешниҳодҳои ҳукумати мамлакати мо дар арсаи байналмилалӣ қабул мешаванд ва мардуми ҷаҳон аз ин пешниҳодҳо хурсандоварам ҳастанд. Ва албатта дар баробари ин пешниҳодҳои сатҳи байналмилалӣ инчунин Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба самтҳои гуногуни иқтисоди миллӣ таваҷҷӯҳи хоса намуданд. Бевосита дар замони имрӯза рушду нумӯи соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллиро бе рақамикунонии иқтисод ва инноватсия донистан ғайриимкон аст, чаро ки дар шароити ҷаҳонишавӣ баръало маълум гардида истодааст, ки ҳама гуна давлатҳое, ки бевосита аз технологияҳои замони муосир, аз ҷумлаи рақамикунонии иқтисоди миллӣ, инноватсия, илмҳои замони муосир бархурдоранд, онҳо ба рушди соҳаҳои гуногун муваффақ мегарданд. Дар асоси нишондиҳандаҳои паёмҳои ҳарсолаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати мамлакат ҷиҳати таҳкими суботи иқтисодиву иҷтимоӣ дар шароити муносибатҳои нави иқтисодӣ ислоҳоти амиқро пайгирона амалӣ менамояд. Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ислоҳоти ҷиддии сохториро дар самтҳо ва соҳаҳои ҳаётони муҳими давлат ба монанди идоракунӣ, молия, бонкдорӣ, бахшҳои воқеии иқтисодиёт оғоз намуда, бо қабул ва татбиқи як силсила барномаҳои рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва андешидани тадбирҳои судманд ба татбиқи нақшаҳои азими рушд заминаи мустаҳкам мегузорад. Ҳамин ҳам ҳаст, ки Пешвои муаззами миллат илмро, дониш ва соҳаи маорифро дар аввалияти сиёсати пешгирифтаи худ донистанд ва ҳамеша барои рушду нумӯи соҳаи илми тоҷик, маориф, хоса соҳаи инноватсия диққати аввалин дараҷа медиҳанд ва маблағҳои гуногунро низ аз буҷети мамлакат сафарбарӣ менамоянд. Ҳоло гуфтан мумкин аст, ки ҷомеаи рушд ва тараққӣ менамояд, ки Ин ҷомеа албатта аз донишҳои замони муосир, аз технологияҳо, аз инноватсия кор мебарад. Ҳоло дар замони имрӯза зеҳни сунъӣ низ яке аз ин равандҳо дониста мешавад ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш менамояд, ки ҷавонони имрӯзаи мо, мардуми ҷомеаи мо бештар ба илм, ба дониш, ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, ба донистану аз бар кардани технологияҳои замони муосир бештар шуғл варзанд, омӯзанд ва тавонанд дар самтҳои гуногуни хоҷагии миллии мо фаъолият карда бошанд. Гуфтан мумкин аст, ки бе донистани ин гуна донишҳо, бе омӯзиши таҷрибаи пешқадами давлатҳои хориҷӣ мо наметавонем ба натиҷаҳои мушаххас ноил гардем. Тавре аз паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, бо вуҷуди тораф мураккаб гардидани вазъи сиёсии минтақа ва ҷаҳон, Тоҷикистон бо иқдомҳои созанда ва нақшаҳои мукаммал дар рушди соҳаҳои гуногуни иқтисодии миллӣ бо суръат пеш меравад. Воқеан ҳам нуқтаҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун роҳнамо дар самти расидан ба ҳадафҳои стратегии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муҳим доранд. Дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 декабри соли 2025 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешрафти босуръати технологияи рақамӣ ва тавсеаи имкониятҳои зеҳни сунъиро тақозои замон номида, коҳиш додани таъсири омили инсониро дар тамоми соҳаҳо ва ҳама гуна муносибатҳои молиявӣ зарур шумориданд. Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ, ки 16 декабри соли ҷорӣ ироа гардид, як барномаи мукаммали таҳлилшуда агар бигӯем, хато намекунем, зеро он самтҳои асосии рушди фаъолияти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву варзиширо дар бар мегирифт. Дар паёми навбатии Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ масъалаҳои рушди иқтисоди миллӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ ва пешрафти босуръати технологияҳои муосир ҳамчун самтҳои афзалиятнок муайян гардиданд. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ таъкид намуданд, ки гузариш ба иқтисоди рақамӣ яке аз шартҳои муҳими замони муосир ба ҳисоб меравад, зеро иқтисоди рақамӣ ҳамчун ричаки, яъне ки омили асосии баландшавии рақобатпазирӣ дар бозор ва инчунин идоракунии давлатӣ ва дар ин баробар рушди соҳибкорӣ, шаффофияти равандҳои иқтисодиву иҷтимоиро дар бар мегирад. Бештар Президенти кишвар дар паём ба иқтисоди рақамиву инноватсия ва зеҳни сунъӣ сухан гуфтанд. Як чизро бояд қайд намуд, ки инноватсия калиди асосии рушди тамоми соҳаҳо аст ва инноватсия аз чӣ сар мешавад? Аз дониши такмилёфта, аз идеяи хуб, яъне ки инноватсия як такони ҷиддӣ медиҳад ба рушди устувор. Дар доираи стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳар сол ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешаванд. Бо ин мақсад дар мамлакат шароитҳои зарурӣ муҳайё гардида, стратегия ва барномаҳои давлатӣ ба тадриҷ амалӣ мегарданд. Стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дуввумин стратегияи дарозмуддати рушди кишвар дар таърихи соҳиби истиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар он ҳадаф ва афзалиятҳои рушди дарозмуддат бо дар назардошти захираву имкониятҳои мавҷуда, омилҳои беруниву дохилӣ ва пешбиниҳои раванди сиёсиву иқтисодии ҷаҳониву минтақавӣ муайян карда шудааст. Як мафҳуми хубе аст дар иқтисодиёт, ки ҳамасола аз ҷониби президент низ дар паёмҳои худ ироа мегардад, ин саноаткунонии босуръат аст. Маҳз саноаткунонии босуръат аз чӣ ҷараён мегирад, аз чӣ сарчашма мегирад? Сарчашмаи саноаткунонии босуръат ин ҷорӣ намудани технология дар раванди иқтисодиёт, дар раванди фаъолият, ҳамчунин ҷорӣ намудани инноватсия дар равандҳои идоракунӣ ва дар равандҳои фаъолият низ мебошад. Маҳз омили асосии рушди тамоми соҳаҳо инноватсия ва ҷорӣ намудани технология мебошад. Он метавонад ба рақобатпазирии истеҳсолӣ, ҳамчунин дар бозори ҷаҳонӣ барои фурӯш мондани молу маҳсулот имкониятҳои фарохро бидиҳад. Ҳамзамон дар паёми навбатӣ аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи омода намудани кадрҳои баландихтисос дар соҳаи технологияи иттилоотӣ ва барномасозӣ сухан рафт ва президенти кишвар таъкид карданд, ки мо бояд ба Кадрҳои баланди ихтисос ва омода намудани чунин кадрҳо дар соҳаи иқтисод, дар соҳаи технологияи навин кадрҳои баланди ихтисос омода намоем ва ба бозори меҳнат ин кадрҳо бояд ҷавобгӯ бошанд. Дар ин паём қайд гардид, ки мо бояд ба ташаббусҳои илмӣ ва стартапҳо, дар ин баробар ба сармояи инсонӣ низ диққати аввалиндараҷа диҳем. Сармояи инсонӣ ва инноватсия метавонад як такони ҷиддӣ бахшад ба рушди истеҳсолот, ба рушди иқтисодиёт, иҷтимоиёт. Дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари ба роҳ мондани раванди идоракунии давлатиро бо истифода аз технологияи рақамӣ ва зеҳни сунъӣ ба сохторҳои бонкӣ ва дигар ташкилотҳои қарзӣ дастур доданд, ки ҷиҳати ҷалби бештари сармояи хориҷӣ ба низоми бонкӣ, пасандозҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ва боз ҳам зиёд намудани пешниҳоди қарз ба соҳаҳои афзалиятноки иқтисод ва боз ҳам зиёд намудани пешниҳоди қарз ба соҳаҳои афзалиятноки иқтисод, бахусус соҳибкории истеҳсолӣ, тадбирҳои иловагӣ роҳандозӣ карда шавад. Ҳамчунин барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии мардум ва тавсеаи имкониятҳои дастрасии шаҳрвандон ба манзили истиқоматӣ ва рушди бозори қарзҳои ипотекӣ зарур шуморида шуд. Имрӯз бо сиёсати пешгирифтаи давлати ҳукумати Тоҷикистон, чӣ хеле ки ба мо маълум аст, рушди сохтмонҳои баландошёна бисёр васеъ рушд карда истодааст ва ин яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатро дар ин самт нишон медиҳад ва дар баробари ин низ бозори бонкӣ низ аз ин рафт холӣ нест ва чӣ хеле ки муҳтарам ҷаноби олӣ дар паёми худ қайд намуданд, рушди бозори ипотекӣ бояд дар васеъ дар ҷумҳурии мо ба роҳ монда шавад ва таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад, ки дар бозорҳои байналмилалӣ, дар давлатҳои пешрафта, дар давлатҳои Аврупо, дар давлатҳои Ғарб фоизи, яъне фоизи қарзҳои ипотекӣ бениҳоят паст аст ва ин аз ва яке аз сабабҳои асосии ин пеш аз ҳама воситаҳои молиявие, ки бонкҳои давлатҳои Аврупо ва умуман давлатҳои пешқадам доранд, ин бениҳоят ба онҳо як воситаҳои асосӣ дастрас аст. Вақте ки бозори ғайринақдӣ дар мо рушд мекунад ва воситаҳои, яъне дороиҳои асосӣ ба мо арзон, барои бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзон ва дастрас мешаванд ва бонкҳои мо низ қобилияти пешниҳод намудани қарзҳои ипотекӣ ҳам бо фоизи паст ва ҳам бо дар назардошти муҳлатҳои дароз, яъне айни замон бонкҳои Тоҷикистон ҳадди аксар танҳо дар муддати 10 сол қарзи ипотек пешниҳод мекунанд ва дар сурати дастрас намудани, дастрас шудани воситаҳои молиявии арзон, ман дар назар дорам, вақте ки бозори ғайринақдӣ рушд кунад, дороиҳои молиявии бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон низ дар ин восита зиёд мешавад ва афзоиши дороиҳои воситаҳои гардони ташкилотҳои тиҷоратӣ, яъне ташкилотҳои бонкии Тоҷикистон, ин ба он оварда мерасонад, ки қарзҳои ипотекӣ аз ҷониби бонкҳои кишвар бо фоизи паст ва бо муҳлатҳои дароз пешниҳод карда шавад. Дар асоси нишондодҳои паёмҳои ҳарсолаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи молияи мамлакат технологияи муосир васеъ ба роҳ монда шуда, хизматрасониҳои музнок пурра тавассути низоми ғайринақдӣ амалӣ карда мешавад. Кормандони Сарраёсати Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе вобаста ба такмили низоми идораи давлатӣ, суботи молиявӣ, пешрафти бахшҳои воқеии иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ рушди муназзаму устувори иқтисодиёти мамлакат нақшачорабиниҳои мукаммалро тарҳрезӣ намуданд. Ҳамчунин масъулини соҳаи молия дар шаҳри Душанбе дар самти татбиқи самараноки ислоҳот доир ба низоми идоракунии молияи давлатӣ, баланд бардоштани сатҳи касбият, самараноку мақсаднок истифода бурдани маблағҳои буҷетӣ ва истифодаи технологияи муосир дар раванди кори соҳа корҳои зарурию саривақтиро ба анҷом расониданд. Ҷиҳати тақвият бахшидани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ва зиёд намудани ҳиссаи он дар муомилоти пулии кишвар, инчунин беҳтар гардонидани хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли электронӣ, назорати истифодаи ҳатмии воситаҳои назорати хазинавӣ дар реҷаи вақти воқеӣ ва рушди шабакаи хизматрасониҳои рақамӣ дар шаҳри Душанбе корҳои амалӣ роҳандозӣ гардидааст. Аз ҷониби корхонаи воҳиди давлати шаҳри ҳушманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо ҷамъияти саҳомии пӯшидаи пардохти ҳушманд ва бонкҳои шарик дар ташкилотҳои ҳокимияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар вазорату идораҳо зиёда аз 600 посттерминалҳо насб гардидааст. Инчунин пардохти хизматрасониҳои муздноки давлатӣ тавассути хизматҳои мобилӣ амалӣ гардида истодааст. Аз моҳи августи соли 2023 зиёда аз 3030 Номгӯи хизматрасониҳо дар муассиса ва ташкилотҳо тибқи хусусияти фаъолияташон анҷом ёфта. Айни замон портали ягонаи пардохти хизматрасонии давлатӣ ба таври тестӣ фаъол намуда истодааст. Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маърифати техникии табақаҳои гуногуни ҷомеа ва ҳамаҷониба татбиқ намудани технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ дар иқтисоди миллии кишвар консепсияи ташаккули ҳукумати электрониро қабул намуд. Ин имкон медиҳад, ки номгӯи зиёди хизматрасонҳои давлатӣ ба шаҳрвандон ба таври электронӣ саривақт ва босифат расонида шуда, омилҳои инсонӣ тадриҷан аз байн бурда шаванд. Таври масъулини раёсати молияи ноҳияи Сино иттилоъ доданд, доир ба истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, дарёфти роҳҳои муосири таъмини қисми даромади буҷети маҳаллӣ ва истифодаи технологияи замонавӣ нақшачоробиниҳои мушаххасро амалӣ менамоянд. Бо назардошти муайян намудани самтҳои асосии соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ноҳия дар шароити имрӯза, новобаста аз таъсири буҳрони иқтисодию молиявии ҷаҳонӣ, баҳри ғанӣ гардони буҷет ва сари вақт иҷро намудани нақшаи қисми даромади буҷети ноҳия аз тарафи масъулини мақомоти молия ва мақомоти андози ноҳия чораҳои мушаххас андешида шуда, соҳаи иқтисодиёти ноҳия босамар рушд намуда истодааст. Ҳамзамон самаранок ва мақсаднок истифодабарии маблағҳои буҷетӣ яке аз вазифаҳои асосии мақомоти молия ба ҳисоб рафта, назорат ва иҷрои он ба ӯҳдаи мақомоти молия вогузор карда шудааст. Пеш аз ҳама маблағҳои буҷетӣ асосан барои дастгирӣ ва рушди соҳаи иҷтимоӣ равона карда мешавад. Дар ин раванд мақомоти молия кӯшиш намуда истодааст, ки аз хароҷотҳои дуюмдараҷа худдорӣ намуда, маблағҳои буҷетиро самаранок ва мақсаднок истифода намуда, пеш аз ҳама музди маоши кормандони муассисаҳои ташкилотҳои буҷетӣ, ки аз буҷети маҳаллии ноҳияи Сино маҳзурӣ мешаванд, сари вақт пардохт намоянд. Кормандони соҳа вобаста ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рақамикунонӣ ва истифодаи самаранок аз технологияи муосир тадбирҳои муҳими сарвақтиро амалӣ менамоянд. Тавре мушоҳида гардид, дар раёсатҳои молияи шаҳру ноҳияҳои мамлакат барномаи электронии SGB-Net фаъол мебошад. Ҳамчунин дар доираи татбиқи стратегияи идоракунии молияи давлатӣ ҷиҳати марҳила ба марҳила ҷорӣ намудани гардиши ҳуҷҷатгузории электронии пардохтҳо, амалӣ намудани барномаҳои муосири ба ҳисобгирии амалиёти молиявӣ ва васеъ ҷорӣ кардани рақамикунонӣ дар соҳа бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати кор тавассути истифодаи технологияи рақамӣ ва баҳри фароҳам овардани заминаи мусоид барои гузариш ба модели нави рушди иқтисоди миллӣ чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Мувофиқи иттилои кормандони раёсати молияи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, тамоми амалиёт вобаста ба даромаду хароҷоти буҷет, аз ҷумла пардохти музди меҳнат, пурра бо низоми иттилоотӣ ба нақшагирӣ ва иҷрои буҷети давлатӣ SGB-Net амалӣ карда мешавад. Иҷроиши қисми даромади буҷети ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз рӯи контингенти умумӣ дар 11 моҳи соли 2025 ба андозаи 123,9% таъмин гардида, ба буҷет 1 миллиард 304,4 миллион сомонӣ ворид гардид, ки нисбат ба нақшаи пешбинишудаи 11 моҳ 252 миллион сомонӣ барзиёд мебошад. Иҷроиши қисми даромади буҷети маҳаллӣ бошад, дар ин давра ба андозаи 120,4% таъмин гардид, ки нисбати нақшаи пешбинишуда 39,6 миллион сомонӣ барзиёд, яъне ба буҷет 234,1 миллион сомонӣ ворид карда шуд. Дар ин давра қисми хароҷоти буҷети ноҳия бошад, ба андозаи 92,5% таъмин карда шуд, ки аз рӯи нақшаи солона мебошад ва аз ҷумла барои пардохти музди меҳнат ва ҳиссагузорӣ ба фонди иҷтимоии ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ 137,4 миллион сомонӣ равона карда шуд. Бояд қайд намуд, ки музди меҳнати ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ, ки аз 1 сентябри соли ҷорӣ зиёд шид, бо назардошти зиёдшавӣ пурра ва сари вақт таъмин карда шуд. Пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ тариқи ғайринақдӣ тавассути бонкҳои электронӣ, Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, Амонатбонк ва дигар бонкҳои эътиборноки ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст. Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати сиёсии стратегии кишвар маҳсуб ёфта, муҳтаво, нуқтаҳои муҳим ва зиндагисози он ҳар як шаҳрванди мамлакатро баҳри ободонӣ, рушду нумӯи ҳамаҷонибаи ватани азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳидоят менамояд. Бо амалӣ гардидани нуқтаҳои ҳаётбахши ин ҳуҷҷати тақдирсоз на танҳо сатҳу сифати зиндагии мардум боло меравад, инчунин мақому манзалати кишвари мо дар минтақа ва ҷаҳон ба маротиб баланд хоҳад гардид.